ин манзараи зеборо бинед дӯстони азиз, зебогӣ барои чашм, оромӣ барои асаб. хона дар назди боғи айнӣ ҷойгир мебошад, минтақаи беҳтарин се хонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад, ки ҳам бо мошин, ҳам ба хона алишам мешавад. навор монад то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамаашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар назди боғи айнӣ ҷойгир мебошад, аз ин тараф роҳ ба сӯи баданасос ва дар ин ҷо худи боғи айнӣ. хонаи фурӯши мо дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, сеюм ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 92 метри квадратӣ дар 11-ум ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 14 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона қарор дорад. ҳамаи ҳуҷраҳои хона тёпли пол дорад, отоплениям кор мекунад, барқ ва об албатта ки доимӣ. нархи хона 1 миллиону 200 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, хона алишам мешавад. бо мошини Lexus ё ин ки Camry 5 ё 6 болои пул дода шавад, ё ин ки бо хона якхонага коробка болои пул дода шавад. вариантҳо бошад, марҳамат ба соҳиби хона пешниҳод кунед, маслиҳат кунед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.